ҳоест, ки дар ҳудуди 100 то 150 гуна дорад. Лола гули баҳорӣ буда, дар минтақаҳои зиёди Тоҷикистони мо мерӯяд. Лола гулест, ки ба ҳамаи миллатҳои ҷаҳон писанд аст. Зебогии ранг ва бӯи он таскини дили мардуми ҷаҳонӣ гаштааст. намудҳои гуногуни он хеле зиёд мерӯяд. Мардуми тоҷик ин гулро дӯст медоранд ва ҳатто духтарони зебои худро Лола ном мегузоранд. тухмаш пиёза буда, намудҳои ороишии онро дар ватанамон дар гармхонаҳои махсус парвариш мекунанд. бубинед, дар шаҳри азизи мо Лоларо чӣ хел бисёр шинонидаанд. зебогӣ ва таровати он ранги дигар дорад. наргиз гули мавсимӣ буда, дар фасли баҳор мерӯяд. бӯи бениҳоят хуб ва маҳин дорад. ин намуди гул дуранга аст, сафед ва зард. ин гул хислатҳои шифобахш низ дорад. агар онро бибӯем, дарди сарро таскин карда ва гиреҳҳои майнаро мекушояд. инчунин бемории зукомро, ки аз сардӣ бошад, даво мебахшад. гули қоқу яке аз маъмултарин растании баҳорӣ буда, гули зард дорад. хусусиятҳои хуби шифоӣ дорад. қоқу баландиаш то 30-40 сантиметр мешавад ва соҳиби зиёда аз 4-5 барги дарозиаш то 30 сантиметр мешавад. баҳорон қоқу баъди об шудани барфҳо моҳои феврал ва март сабзида гули хушбӯй мекунанд. аз гули қоқу занбурҳо асал ҷамъ мекунанд. қоқу аз роҳи тухмаш паҳн шуда дар як сол як бор мешукуфад. рангаш фақат зарди рӯшан аст. ҳангоми ба охир расидани давраи шукуфоӣ вай ранги сафед гирифта тавассути шамол ба гирду атроф парида меравад. умри ин растанӣ вобаста ба намнокӣ метавонад то 3 моҳ умр бинад. яъне агар дар лаби ҷӯйбор қоқу барояд, яъне инҷо ҷои сернам буда, метавонад то моҳи май сабзад.